ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯза видеои мо аз анами боғчаи бачагуна оғоз меёбад. иҷада як боғчаи як садики шахсӣ шудагиам. ҳавай озима дидани омадам. баъд якбора шумодам экскурсия мегзаронам, дӯстони азиз, нишон метиҳам. баъд нархша гап мезанам. ин тарафи гипраземдая касое ки аз ами тарафҳои кӯдакотона овардан мехоҳед, марҳамат ҳамроҳи ман тамошо кунед. ман номерои анамин вайша заведующий амиҷара мемонам. занг зада мисол дар бораи шароит, дар бораи чӣ саволе доред, мисол аз анаму шахс пурсед. ана иҷа ҳавлида вақте мо дуромадем, манам хе ҳавличаи калони хушрӯ. ино карантинда буданд, кор накадаиста буданд. имрӯз анами коргарош барои анами даравидани алафу барои тоза кардани бассейну амхе тозакунӣ омадаги анами садика рӯзи шанбегишон будай. манам якбора гуфтам як садиктона бинам, ба навор бигирам ва дар оянда агар худо хоҳа осияра мехоҳам ами садикда монам, барое ки дар анамин 6 солаҳо ино беҳад як воспитатини хуб доранд. зани калонсолае ки бисёр таҷрибаи кории нағз дорад. ҳавая ман мехоҳам ки осияра инҷа биёрам. як моҳуш 300 сомонай, а группаҳои майдае ки 4 солаву 3 солае ва ё боша як моҳуш 250 сомонай. садики шахсие пулаш ба фикрам ки барои садикҳои шахсӣ пулаш арзонай, мисол нисбатан барое ки садикҳои шахсӣ қиматаракай пулошон. ина марҳамат дӯстони азиз, ози и ҳавлишай озима шумода бо агар шава имконият рун медром, айдарун бо нишон метиҳам. чӣ хеле ки гуфтам, анами номерои заведующийра мемонам. шумо занг зада бо пурсон шавед, чӣ саволе доред доир ба ами садик, хутун бо пурсон шавед. ана иҷада якум комнаташ будай. ами ҷои бозии кӯдакҳо дар уҷа бо ҷои дасту рӯшӯии кӯдакҳо ҳастай, махсус ҳоҷатхонаи кӯдакона ҳастай. мо надуромадем, мад худам дидам барои худаму хеле нарафтам, ба навор нагирифтам. ана иҷада боша и ҷои хоби кӯдакҳояй. чӣ хеле гуфтан ози дар карантинан ва ҳози ҳамачишон ваяй барои тоза кардан, барои шуштан ҳамаш супурда шудагиай. ана бинед дӯстони азиз, и якум этажа кӯдакҳои майда дар якум этажа ино ҳамагӣ 3 группа доранд ба фикрам. чӣ хеле фаҳмондан группаи майдаҳо ҳастай, баъд бо дутаи дигар группаи калонҳо ҳастай. ина бинед группаи майдошон якум этаждаянд. озима шумода бо якум этажда зал доранд. аинҷа залай иҷада ами ҳамаи ваёшона концертошона ва ҳамаи намихе праздникошона анами залда мегзаронанд. вақте ки чӣ бошад, хунукӣ боша дар рӯзои гармӣ, намисол наврӯзию дигар вақтода ино берунда мегзаронанд, барое ки ҳавличашон калонаки хушрӯай. ман худам ки дар амҷа зиндагӣ мекунам, барои аввал медонам якчанд шиносима меёрам кӯдакошона и садик. барои аввал шароитоша медонам, камакак шинос ҳастам ки чӣ хел ино вай доранд, чӣ хел вайёра мегзаронанд, ҳами иду дигар чизора. ана и дигари ҷои хобшонай. ҷадаям ҷои хобои кӯдакҳояй. набинед ҳама ҷо тоза хушрӯ бо анами чӣ хеле нав такрор кардам ки ин садик ози карантинда буд, маҳкам буд, акӯ ба рӯзои наздик шуда мешава. ози дуюм этаж мебироем. дуюм этаж ҳама шумода нишон метиҳам. баъд мебинем ки уҷада бо чӣ хел ваёяй. ина дуюм этажшонай ҷое ки кӯдакҳои калон барои мактаб тайёрӣ мебинанд, мехонанд, бозӣ мекунанд. баъд ҷои хобшон. шумоям бинед касое ки аз анамин тарафҳои мо ҳастед, аз тарафҳои гипразем ҳастед,
масалан анами номерода занг зада фарзандатона ки мондани хоҳед ами садикда занг зада бо анамин ваи ҳамин сардори ҳамин садик гап занон кунед. инҷа бисёр калонай изалшон, вале дар анамин телефон пурра шумо ҳамира шумода тасвир карда нишон додан намешава. ба пуррагена инҷа бинед дарсо бо забони русия якчи дига ки ҳами группа ҳамаш забони русӣ катияй ҳам поёнӣ ҳам анамин вайо 6-солаҳо 5-солаҳо ҳамашон забони русӣ катияй дарсошон. худи ҳамин заведующам ҳамин садика рус аст. осияи мо садик мерава янаи ваешай дигари ҷои ховшай дар дуюм этажаи аллакай осияи мо садик мерафт садик то январа бурда будем. и садики давлатӣ мерафт осия забони тоҷикӣ кати вале раҳшон дуртаракай наздикиёи мода нестай садик раҳшон дуртаракай мо мисол мошин кати мебурдем меовардемша ами баъди ҳамин январ набурдем аз моҳи январе ки садик набурдемша барое ки осия касал шудем байнда бо рӯзо хунук шуда намихел монд дигар садик равиш баъд бо карантин кишид дигар нарафта ҳаваи ози ман фикр кардистам ози садика мебинем вай мекунем агар шава и садикда осияра месупорем ҳамхе ниятма дорум вале бо як фикри дигаам дорум ки кӯдакҳои дуюму сеюмам духтарои дуюму сеюмам ҳар сешона якбора садикда супорум вале мебинем бо чӣ мешава пулша бо мебинем агар ки туғри гинтан расшотомона ҳар сешона мехоҳам супорум. набинед иҷа ҷои ами гӯшаи кӯдако анаи тараф ҳавлишонай чӣ хеле гуфтум ино имрӯз барои тоза кардани гирду атроф омадагиам барои даравидани нами алафу барои тоза кардани бассейношон иҷада дута бассейн дорам барои кӯдако анин тараф боша ҳамаями ошхонаву мисол бинед тарафда ошхона ҷои либосшӯвӣ ҷои чанд чизи дига доштиян тарафи ҳамин вая ҳамин садика бисёр омада ҳавли маъқул шуд садики бисёрам хуб касое ки мехоҳанд бо омада хучон аз наздик бинанд. аз ман ба шумо як нишон додам чӣ хеле гуфтам ма ки худум ҳамин ҷара дидани омада будам и ангурошо набинед торои ангура бинед иҷа чӣ хеле калони хушрӯая намиҷа ҳавлӣ барои гузарондани ҷашну чӯрабиниҳошон бисёрам як ҷои мувофиқай кӯдако дар инҷа баромад мекунанд бозӣ мекунанд анабинед анамихел и бинои дуошёнаяй ана инҷа боша ҳуҷраи анамин заведующи амин садик. хулоса дӯстони азиз агар ба шумо писанд омада боша пас ба анаваи номерое ки ман мемонам ози поёни комментарияда занг занед пурсон шавед агар кӯдакотона мисолами садик додан хоҳед чӣ саволе доред занг зада пурсед. дӯстони азиз анами рӯза видеора ман шумода пешниҳод кардам ами садика умедворам ба шумо писанд омад. ҳозир ба шумо як эълон дорум шахсоне ки подписчикони ман ҳастед ва мехоҳед ягон чизи фурӯшӣ доред мисол хонаи фурӯшӣ доред шумо ё ин ки дар ягон магазин кор мекунед ё ин ки бори фурӯшӣ доред ё савдогар ҳастед ё ин ки чизи чӣ хел гӯем шумо дар ягон диван шифонер холодильник ҳам хеле чизо фурӯшӣ дошта бошед истифода бурдагия навай фарқ надора ман ози номери ватсап мемонам шумо навай номерои ватсап да барои ҳамкорӣ занг занед дар анам чӣ гапе чӣ фурӯхтание доред дар аввали номеро нависед ман ба шумо баъд ҷавоб метиҳам доир ба анамин хариду фурӯш реклама бепулай
аму молтона шумо сурат гирифта равон кунед, видео карда равон кунед. Ман пешниҳод мекунам то ин ки харидоро харанд. Хай дӯстони азиз,